салом дӯстон, умедворам ки шумо хуб ҳастед. Имрӯз хушхабари хеле хуб дорем. Навора то охир тамошо кунед. Имрӯз ҷумъа ҳаст, 14 феврал. $100 баробар ба 1084 сомону 34 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1195 сомону 65 дирам. дӯстони азиз, барои ин хушхабар дар видео лайк монед, ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер кунед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд ай ҳамаи мо шумо розӣ бошад. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза аллакай чанд рӯз аст ки боло рафта истода аст ва имрӯз бошад 118 сомону 95 дирам, яъне ки 119 сомонӣ ҳаст. ноумед намешавем. дӯстони азиз, айни замон тафтиш кардани шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт хеле душвор шудааст ва нархҳои гуногун. албатта ин ҳама бар шумо маълум аст. пас мо ин бародарро бар шумо пешниҳод мекунем ки бо нархи арзон, яъне ки 700 рубл шиносномаи шуморо тафтиш карда медиҳад бо тариқи ФМС ва МВД ва судебни зардоҷенос, штраф дар МВД, патент дар базаи МВД ва дигару дигар, ва ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. шумо метавонед аз номи шабакаи мо салом гӯед ва бемалол ҳуҷҷатҳои худро тафтиш кунед. бар шумо барори кор хоҳон ҳастем.